Ассалому алейкум дӯстони азиз, мағозаи нав кушода шуд дар маркази ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, мағозаи мардона ва занона дӯстони азиз, 20 сомон 30 сомонӣ магазин медорем, ҳамаша барои шумо нишон медиҳем. Марҳамат бемалол омада гирем. Бачаҳо, сар кидем, рафтем. Мағоза дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо чизе ҳаст, ҳамаш 20 сомонӣ медорем, бемалол барои апа ва холон, занона, модарона ҳамаша омада харидорӣ кардан мегирем. Марҳамат дӯстони азиз, ташлиф биёред, мо кушода шудем. бемалол омадан гиред 20 сомонӣ дӯстони азиз. Кадом намуди чизе маъқул аст? 20 сомон аст. барои шумо бо пурраттар маълумот мерасонем. Манзили мо ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, вилояти Хатон дӯстони азиз, дар маркази ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ. рӯпарои бозори Баҳор аст, чораҳа Ситафор дӯстони азиз, ипара Гулдаста аст, баъди Гулдаста дӯстони азиз ҳамихел омадан мегиред. Якум мағозааш мағозаи бачагона, либосаи мардона мешавад 20 сомонӣ, 30 сомонӣ ва ипара бошад мағозаи занона дӯстони азиз. чизе бошад ҳамаш бо нархи 20 сомонӣ дӯстони азиз. иса бошад тарафи мактаби як мешавад дӯстони азиз, тарафи почта меравад. ипара бошад рӯпарои ҳайкал мешавад, дар рони парк дӯстони азиз. ҳамихел омадан мегирем. дута мағоза, якташ мағозаи либосаи мардона ва мағозаи либосаи занона дӯстони азиз. дӯстони азиз, шумо дар ин ҷо дидед чизе бошад бо нархи 20 сомонӣ апа ва хоҳарон модарон гирифта омадан мегирем. мағозаи акаи Ғолибшоҳ мешавад дӯстони азиз. акаи Ғолибшоҳ муборак шавад. Салом алейкум. саломат бошед ака. саломат бошед. صفا صفا میایی چمن فضا میایی قدم قدم بسویم چه خوشنما میایی قدم قدم بسویم چه خوشنما میایی اشوای تو ناز تو رقصی طرف ساز تو اشوای تو ناز تو رقصی طرف ساز تو مست دل ها بود نغمه و آواز تو نغمه و آواز تو صفا صفا میایی چمن فضا میایی قدم قدم بسویم چه خوشنما میایی قدم قدم بسویم چه خوشنما میایی дӯстони азиз, акнун мағозаи бачагонааш аз нишон медиҳем барои шумо. нархаш 20 сомон ва 30 сомон мешавад. мо кушода шудем. кани рафтем, сар кидем бачаҳо. салому алейкум. سوداهای خوب شود همه تا داننده قرآن و حدیث فقه بگردونه آمین. خدا با جمال زیبا شرف аллоҳ акбар. мо кушода шудем дӯстони азиз. волка мегин, брижа мегин, нархаш 20 сомонӣ, 30 сомонӣ. ака ва додаро падаро гирифта марҳамат бемалол ташлиф бурдан гирем дӯстони азиз. марҳамат, мо кушода шудем. من در نظری تو یک بچه یادی تو هستی نمبر 1